салому алейкум бародари азиз, умедворим ки хуб ҳастем, соҳ саломат ҳастем. Бародари азиз, доктор бародарм алҳамдулилло ки як бародаре ҳастае ки бародаре ки дар тамоми мову шумо дар кораи ҳамин инсон бе ин шахсиятҳо ҳеҷ кор карда намешавад. Барои он ка бародари азиз, канали ҳам бародара дастгирӣ кунем, конкрет набуқапени хеле не просто тогда ҳамин ҳаҷара ҳуҷурш кунем, дигар нигаш накунем. Салому алейкум. Назанака. ҳамин конкрет набуқапенишда бародари азиз, бача як бародаре ҳастае ки алҳамдулилло, салому алейкум. Як бародаре ҳастае ки алҳамдулилло дар хизмати ҳамаи мову шумо ҳастае. Масъалаи чӯббирӣ, масъалаи ягон беморӣ, дандон, любой корда ҳамин бародармон алҳамдулилло ки бародари даркорӣ аст. барои чӣ мо ҳамин хел шахсиятҳоро дастгирӣ намекунем? Барои чӣ мо ҳамин шахсиятҳоро дастгирӣ намекунем ки чтобы лично аймо пешравӣ кунанд, пеш бошанд? Бале, саломат бошед. Правильно, доктор. Бале, саломат бошед. Бача вақто қасам ман нигоҳ мекунем, ҳамин дигароро аҳамият метум ки як минута ҳамин мехезам ба ким куҷо меравам, ба қувваҳои баланд меравам, мерасам. Барои чӣ? барои ки бахилӣ надоранд, барои ки иша дастгирӣ мекунанд. Иш дар бари иш чихтай. Агар мо барои дастгирӣ кунем, мо мардам бирем, агар дастгирӣ кунем мегӯянд ки ҳу пад ҳаромхӯрай, ҳу ки паданалат ҳаминҷо рафта, ҳаминҷо ягон чиз ира мемона рафта. Но мутаассифона шумо фикр намекунед ки бародарое ҳастанд ки имрӯз мерава хизмати як каса мекуна, пага як ҷоиш мерава ки вай мардак пули 10 ҷой амура меташ. Барои он қадар бародари азиз дастгирӣ кунем. Ба худо 10,000 патиш мухлисот акибине ки чиқале як ҳаҷара ҳуҷур кунем, ҳаҷара ҳуҷурш 10,000 патиш бобои лангареро рӯси гап, бобои лангареро рӯси гап хеле намиёви шират, ҳамин ҷои хеле ҷои хонас намиёви, фақат ҳамин хизмати халқа ин ҷамъ мерава, ин мурдара, ӯ мурдара, ҳамин карочи ҷамъ гир мекунад. Барои ҳамин дӯстони азиз дастгирӣ кунем, иншоалло мо дастгирӣ шавем. Намег инай бачаки ки ҳайна дина гузашта шабад. Салому алейкум. Назанако хубен тенҷи раҳмат. Ам бачак мига кунем ки дина электричкаш забад, бачаки 22 сола. Дина бо ай кулоб як бародари дига ай 10 этаж омада дар тахзадай мурда. Ай 10 этаж. Бародару барои ҳам қадар нига кунем ки ҳар рӯз мо мембарем, мо серавно мембарем. Мехоҳӣ намехоҳӣ мембарӣ. Барои ҳам кӯшиш кардам дар кор як кори хуб кардам дар кор, як беҳбудӣ кардам дар кор, як кори кардам дар кор ки як бародарат хафа нашава. Дастгирӣ и беҳтарина, ҳамин дастгириш хубтару беҳтар аст. Барои ҳам қадар бихапем бародара бихапем. ҳамияни гавача як ниятҳои нек дора алҳамдулилло. На вақти коронавирус рост гап кунам, ҳамон ка занги телефонӣ меман, ман успед намекардам. Ман медонистам. Ман мерафтам дастгиришон мекардам, ҷое ки ҷо надоштем ку ман медонистам ки бисёр бародарои худмон ҳамин бемории коронавирус гузашта шуда. Бача чанд бор пеши мо омад гивна. Ҳамира барои ҳамин мегӯям ки хай бародаро патсаста кунем, иншоалло дастгирӣ кунем. Иншоалло ба амраи худо як корош хуб мешава, иншоалло ба амраи худо. Як ба як хулоса ёместем, як фикр ки ҳестем. Может меброя ягон макҳои ҳастанд, спонсорҳо меброянд ки як дастгириш мекунанд, як ҷой дахтархона викунанд, ҷой нами аппарат ҳамин дандон, пандон ҳамин хеле чизора кардан. Ҳама чай дасташ любой кор миёяд алҳамдулилло. Ҳинара дораво, но маблағе неста ки ҳамира пеш бибарӣ. Бе маблағ намешава. Ӯзи мега ҳамин сум хати бародаро шумо фаҳмӯш накунед, мега бесум суханат асар надора. ҳоле ки тадорӣ хар надора. вақти иҷаша ман нахостам мегӯям ки бародаро хай бародар худаш гуфт и ҳақиқат дора бародар. Барои ҳам қадар иншоалло ки нияти неки худаш як давлат ай, нияти нек давлат ай. иншоалло ба амраи худо мешавад. барои ҳам ка бародара дастгирӣ кунем. ҳама вақт наин бародара че мау каналое ки масалан 400-500 ҳазор подписчик чикани наин бародара дастгирӣ кунем. Барои ки на самом деле дар ҳамаи марг мурда ҳастай дастгирӣ кардазда, бемориҳорам даже дастгирӣ кардазда. Вале бародароли мефаҳманд камтар дертарак мефаҳманд. иншоалло ба амраи худо ҳеҷ гап надора, мешава, ҳамаш хуб мешавад. ман ҳоли ира мебинам ки бовар ки ман гап надорам барои ки масалан дар ҳақиқат мерава видеоро чӣ хеле ки мега мепарда, чӣ хеле ки дар курса дастгирӣ кардазда, шуморам дастгирӣ кунед. иншоалло ба амраи худо. бародаро худо нигаҳбонтон боша, дар амони аллоҳ бошен. ҳозир дар митишина қарор дорем. ин алҳамдулилло ки бо мерем як тарафи дигар. худо нигаҳбон. Боша, саломат боша.